Бародар, дар канали ман подписаться ка, дар канали подписаться мекунам. Мешава, бисёр кори хубай. Фаҳмиди ё не? Мешава, сура, дига бахилӣ намешава. Фикри хубай. Айдот наброя. Ассалому алайкум, бародарое, ки дар ғарибанд. Бародаро, мо ҳами камкам канали Ютуб медорем, тамошо мекунем. Дар ҳамаи блогерҳои тоҷик подписаться кардагием. Ба фикри ман, ки ин кори бисёртар хуб мешавад, дастгирӣ барои ғарибо мешавад. Мисоли гап, кадоми блогерай, ҳамашонда ман подписаться мекунам, лайка меҷихам, тамошо мекунам видеошона. Бародаро, чӣ гуфтанием? Фарик Хайруллоев, ҳаматонда гуфтанием, бародаро, ҳама ин блогерҳо, илтимос, ба суханои ман бовар кунед. Ид ида бахилӣ накунед, бародаро. Ай шумо як подписаться, ба фикрам, ки ҳичи наме, на сум мерава, на шод мерава, на ҳичи. Хай, Ютуб тамошо мекунед. Мисоли гап, бародаро, агар ид ид дастгирӣ кунед, иншоалло, ки мумкин, ки ба 2022-23 мора мумкин 50, 60, 70 фоизмон хеле обод шавем ай рӯи Ютуб. Мисоли гап, хай, пул мета, бародаро. 2018 тамоми шавад, медроя, медроя.